салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ана чуноне ки мебинед, ман влоги имрӯзаро аз ҳамин абед карданмон сар мекунам ва чуноне ки мебинед, ману Марьям шиштагием мехостем ки камтар видео кунем. Ана и Марьям намехоҳа хӯрдан. ҳамҷа камтар шӯрбои вай чӣ меган ҳамхел шӯрбои чӣ тайёр кардагӣ будам. худамам ростӣ нахостаму хостам ки Марьям қатӣ бишинем бихӯрем. чанд рӯз шид Марьям авқот намехӯра, фақат ҳами бутерброду ҳами хел чиё мехӯра. Тамом. Ой, молодец, духтари ман мехӯрдай. Молодец, бихӯр. Тогда оставим ложку вот тут. Ана михел. Ана ба мо иштиёитон ва то охири влог бо мо бимонед. Ман мехоҳам ки имрӯз як бисквит дар мультиварка тайёр кунам ва ҳоло бо мо бимонед ва тайёркунии бисквити моро мебинед. Мана дӯстони азиз мебинед. ҳозир нав гуфт ки ман авқотам мехӯрам. Не ки як қошуқ хӯрд тамом. Бо мега ки мама чи чирвики ма мекуша тамом. гуфтам не ҳоли накуштай вақти хӯрдан гир. Майрам хеле фиреб када авқот метимша. Что ты делаешь, Марьям? Разговариваю. С кем? Подругам. А где твой телефон? Что? Дӯстони азиз, нависед ки фарзандони шумо низ авқот намехӯранд. Шумо чӣ хел ба кадом метод авқот метиҳед? ҳамин кӯдакода гоҳ вақт мешавад ки мехӯра ҳама чира, гоҳ рӯзе меша ҳам хел ҳиче намехӯра, фақат чизое ки камтар нон хӯра мехӯра, бо авқотия намехӯра. ми ягон чизи ширинӣ мехӯра, ягон чизи вай мехӯра. Тамом. намедонам чӣ кор кардана. дӯстони азиз, аллакай ман шурӯъ намудам барои бисквит тайёр кардан. мана 6 дона тухмро задам ва 12 қошуқ шакарро омехта намудам ва бо миксер мана омехта карда истодам ва миксерро мо то 5 дақиқа беист миксер мекунем то 2 маротиба зиёд шудани вай маҳсулоти мо. ва бинед ки дӯстон, вақте ки миксер мекунем ҳамин зардии вай мо маҳсулотамон сафед мешавад ва шакари мо об мешавад аллакай ва баъдан метавонем ба ин маҳсулотамон орда андозем. орда обязательно аз сита мегузаронем то ки орди мо як нафас кашад. ордам 12 қошуқ добавит мекунем ва ба лопаткача алдараш мекунем. обязательно ба лопатка, бо миксер намешавад, чунки структураи маҳсулоти моро гум мекуна миксер. бо даст бо лопатка вай мекунем, алдараш мекунем. баъде ки маҳсулоти мо хуб алдараш шуд, ман инҷа уксус қатъи вай содара сӯзонда андохтам. мондамо ҳозир мо время випичкаро мегирем. ана дар время випичка баъд аз он ана мо время випичкамон 1 соат. мана мультиповара зер мекунем. инҷа мо дар кор ки дар 125 градус дар муддати 1 соат мо бояд яъне ки пазем. инҷа время давлениямон 1. ана то ҳами хел ҳозир мультиваркамонро мепӯшем. дар муддати 1 соат бисквити мо аллакай тайёр мешавад.
анакун дӯстони азиз, 1 соати вақти мо буд шуд. Ана мультиварка хомӯш шуд. Манаку мо кушода мебинем ки чӣ шуд. Ана бисквити мо тайёр аст, чуноне ки мебинед. ҳозир бошад мо мебинем, гирифта мебинем ки чӣ хел шудааст. ана дӯстони азиз, мо манам хеле як полотенцачара, як сачоқчара гирифта мемонем, то ки вай чӣ хел гӯем бисквитамона аз даруни мультиваркамон гирем. Накума ҳозир инам хел вай мекунам ина. мана дӯстони азиз, бисквити мо тайёр шуд. Чуноне ки мебинед хеле ҳам хеле баланд, як вайда пишни хушрӯ меояд. Дар ин ман чандин бор тайёр кардагиам дар ин мультиварка. Бисёр ҳам зебо меояд. Аз сабабе ки мультиваркаи ма камтар чашаш калонтар аст. Мисол бо 8 тухм гирифта тайёр кунӣ, яъне ки 8 тухм бо бисёртар вай мешада. Орду шакараш ҳам зиёд мекунем, баландтар мебиёяд. Ин хел ин бине ки чӣ хел зебо аст. Хел ба 6 дона тухм. Ман ҳозир мо пергамени бумагаи дар тагиш мондагимона мегирем. Ана михел. Ҳоло бошад ин бисквитамона мемонем. Як 6 соат бисквити мо дам мегира, яъне хунук мешавад. Ва пасон боз ман нишон медиҳам ки ба қабато ина мебурам ва крем мекунем. Яъне чанд зия 6 соат 8 соат михел дам гира. Асlan 6 соат 6 соат хунук мешавад. Буриданаш осон мешавад. Барои ҳамин 6 соат дам гира, хунук шуда иста, буриданаш хела осон мешавад. Яъне михел бинед чӣ хел ваяш баланд, нағз ва пухта суб сурх. Хай дар мультиварка ҳама медонад ки болош суб сурх намешавад. Болош ҳам хел сафед чатоб мемонад, вале тамоман ҳама ҷош ҳамин хел пишни, ҳамин хел вайда хушрӯ мебиёяд. Ягон майда дига хел, яъне ки безеб ё ки камтар бугӯй, як ровни шуда мепазад. ҳама ҷош як хел дам мекунад. Сабаби ки ҳуй намешавад. Дар духовка мисол кам як ҷош бисёртар, ҷои дигаш камтар. Ана инҷа боша мультиваркада ҳамин ки дар вай мемонӣ, ҳамин хел пишни вай мебиёд. Хай ҳоли 6 соат дам мегирам. Баъди 6 соат боз крем кунеша нишон медиҳам. Анакун дӯстони азиз, 6 соат аз вақти пухтани бисквитамон гузашт. Ҳозир бисквита ман мебурам, аллакай хунук шуд ва ҳоло бошад мебинем дурумаша чӣ хел шудааст. Ман ба 2 қисм тақсим мекунам бисквита. Бибин ки 3 қисм. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Хел мебурем. мана бинед дуруни бисквит мана михел ҳама ҷояш пухтагӣ ва зебо аст. ана боз як қисми дигар мехоҳам ки бурумша. мана 2 қисм ва мана қисми сеюмаш. ҳоло бошад креми бисквитамон тайёр мекунем. Барои крем ман сметанаи 15% гирифтам, вале сметанаи 20%, 25% бошад беҳтар аст. ҳамин чизи вай ёфтагиам, ҳамин хели варёни субушонка ва каме камтар аст, бисёр ме сливочни маслои ки аз калон овардагим роиштаги.
мешавад. мана дӯстони азиз, ман торта буридам, анакун мебинем. мана ҳоли ин камтар истад, боз мулоиму зебо мешавад, яъне пропитанӣ мешавад. Айни замон ман ҳамина тайёр кардаму сразу бурида нишон додам. Ва дӯстони азиз, канали моро дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш насозед. аз дастгирии шумо пешравии канали мо вобастагӣ дорад. подписатсия кунед, лайк монед ва комментарияҳои худро, фикрҳои худро нависед. мо хело хурсанд мешавем ва иншолло ки дар ҳар рӯз мо ҳаракат мекунем ки видеоҳои нав ва аҷоибтар, яъне тайёркунӣ дар мултиварка чизҳои нав ба нав барои шумо пешниҳод мекунем ва боқӣ дар амони худованд бимонед ва то видеоҳои оянда.